Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯзанги навори мо дар бораи солнечни прожекторҳо мешавад. Ҳозир як маҳаллада часпондагия шав часпонда буданд. Мо ин прожекторҳо дӯстони азиз як моҳ аксия давом дода будем. Худохоҳад моҳи шарифи Рамозанда иншоалло бо ин аксиямон давом метиҳад. Касоне ки ба маҳаллааш ёки ба ҳамин хоҷагиёшон хайр кардани бошад, марҳамат ҳамин видеоро максиман падилиса кунед. Ба маҳаллааш ҳамин прожекторҳоро бурда мақсад равшанӣ карда маҳалларо обод кардани бошад, марҳамат бемало занг зада муроҷиат кунед. Худохоҳад оз ҳамин солнечни прожекторҳоро дар маҳалла часпондагӣ чӣ хел равшанӣ додиса ҳамаша барои шумо нишон медиҳем. Ҳамин видеоро дӯстони азиз ба группаҳо падилиса кардан фаромӯш накунед. Ҳамин равшаниша барои шумо нишон медиҳем чӣ хел равшанӣ додиса. Дӯстони азиз ин прожекторҳо датчик движения надорад. Мақсад 10 дона часпондагӣ ҳамин кӯча сарбашам мобайни як тамондагӣ ҳозир ҳамин равшанӣ датчик движения надор ҳамин равшанӣ прожектора тамошо кунед чӣ хел равшаниш хушрӯай. ҳозир ҳам хел уже дар пара якта часпондагӣ ина дӯта уна сеимша ҳам хел кӯчада 8та часпондагӣ боқӣ мондааст дар пара. Равшаниша дидем дӯстони азиз ҳамин датчик движения надор наздаш омадем дал намешавад, гузашта рафтем ближ намешавад. Акун бошад ҳозир пештарак рафта бо мебинем мерем. Ина дӯстони азиз шава соат уже қариб 9 шудеста. Соҳибошон пурсидем чӣ хел равшанӣ кардиса то бомдода ҳам хел равшан додиса. Мақсад ки ҳозир наздаш мебинем дал намешавад, гузашта рафтем ближ не ҳозир дал наистодааст. Ин пас ближ намешавад. Акун ҳозир ин кӯчада мондагӣ ҳам хел тамошо кардан мерем. Ина дӯстони азиз як қадам хел рафтагӣ равшаниша бинем. ҳозир ин камеси ҳамин ближ намешавад, баъд ҳоз пештар бинем дал намешавад. ҳамаша нишон медиҳем. уже қафош ма бинем, уже қафош ближ истодааст. ин ҳам ҳозир беси қабестем, ин ҳам ближ намешавад. равшаниша бинем дӯстони азиз. Басайда ҳамқа ҳозир каместем ближи чизаша тамошо кунед. хай уштар медем ҳозир уша дал нишонаша барои шумо нишон медиҳем. ин солнечнида мақсад ки ҳаво аввор бошадам ҳавои абридам ин заряд мегирад. ина ближнеш тайпотона бемало мебинем. ҳозир ина дал мешавад. нигоҳ кунед. Опа, ина дал нишид. Дидем равшаниш чӣ хел баланд шид. уже ин чувствитель недорад. мақсад равшаниш баланд мешавад. ҳозир уш мерем, ушам бо ҳам ки дал намешавад. шабина ушам уже ина дал нишид. уша ҳозир свети давлатӣ мондагӣ пешхонаш даята уша ҳозир мекишаву равшаниш мебинем чӣ хел равшаня. ина ҳар як салбода мондагӣ байнаш тақрибан як 40 метр ҳаста. ина маҳаллара бинем чӣ хел рӯшания. мақсад мардум саҳара мезгарад, шам мезгарад бемалол рӯшания. касоне ки ба маҳаллааш хайр кардани бошад, марҳамат рақамҳода занг занем. иншоалло прожекторҳоро доставка мекунем тарафҳои вилояти Хатлонай, Кулобай, Душанбе, Данғарай бемалол равон карда мегирем. бо ҳамон гапҳо дӯстони азиз ай 5та болотар гирем. иншоалло мо доставкамон ройгон мешавад. ина прожекторҳоро бинем барои маҳалла беҳтарин айда. гуфтам як бор ҳамин маҳаллада куҷои часпондагӣ як бор барои шумо нишон гуфтам чӣ хел равшанӣ кардиста. ин маҳаллаи ана тарафҳои Киров мешавад, ноҳияи Ҷалдин Бархида. ина ҳозир ближ нишида истодааст. ана ина дал нишид уже. бинед равшаниш чӣ хелай. ҳозир қафодам дута истодааст, ҳамашам нишон медиҳем. ҳозир бештарак мерем. солнечни прожекторҳо ҳоли дар ягон ҷо ин қадар скидка шудагӣ нест. ин прожекторҳомон 120 ватта пулт ҳам дорад дар комплектошон. пултқати ҳам шумо бемало управление кардан мегиред. 4 мешавад. пушташ панел дорад, датчик движения дор. нархаш 270 сомон буд. 200 сомон кардем дӯстони азиз. шумо бемало харид кардан барои назди наврӯза ёки барои маҳаллаҳо истифода бурда метавонед. чизи беҳтарин насанд. аз афтобам аз рӯшаниям бемало заряд гирифта мегирад. боз дигар намуд прожекторҳомон ҳаст. 200 ватта буд. тамошо кунед нархаш 370 сомон буд. 300 сомон кардем. дар комплекташ панел, поча, турба ҳама чизошон ҳаст. пултқатиам бемало управление карда мегирен. барои маҳаллаҳо чизи беҳтарин аст. касоне ки ба видеон маъқул шуда бошад як лайк подписка карда фаромӯш накунед. барои маҳаллаҳо барои группаҳо ҳамин видеоро срочно поделиться кунед дӯстони азиз. саломат бошед. агар шумо аз 5 дона зиёдтар харид кардед, территорияи вилояти Хатлон доставкаш ройгон мешавад. ина дӯстони азиз ҳозир наздаш мебием. ина бо дута айпараш дал мешавад. ина хоп ина дал нишид баландиша бинем. خلاص کسانی که از همین پروژه گرفته باشد میداند چه خدمت کردیسته فکر دارد در کامنت بمالون هستین دوستان عزیز
کسانی که در کار باشد رقم ها زنگ زدن مراجعه کنیم، ان شاء الله ما روان کردن میگیریم. دوستان عزیز در کار باشد بیمالا زنگ زنید، طرفای ولایت خطان بیمالا روان کردن میگیریم. ای 5 تا بالاتر گرفتین دسترس کمون رایگان میشود. ویدیو معقول شده باشه یک تا لایک را فراموش نکنید. همون گپ با ماهی شریف رمضان ده همین اکسیا بود دوام میتید. کسانی که با محلش خیر کردن باشد مرحمت همین ویدیو را به همون بردار روان کردن مونید. مقصد که با محلش پروژکتور مونن روشنی شده خدمت کردن. خلاص پروژکتورای سالشنی میشود. سلامت باشید دوستان عزیز.